салом дӯстон, агар шумо аз рехтани мӯи сар азият мекашед ё ин ки ришатонро ғафз кардан мехоҳед, дар бадани шумо сафедчаҳои пӯст ба назар мерасад, ё ин ки худро фарбе ё хароб кардан мехоҳед ва аз бӯи бадан халос шудан мехоҳед, пас ба шумо гиёҳҳои табиӣ аз софсавдо кӯмак мекунад. Дастафка ба Москва ва шаҳрҳои дигари Русия. Рақамҳо дар зери навор ва рӯи экран. Аз номи канали мо гап занед, ба шумо ҳатман тахфиф карда мешавад. салом тамошобинони канали Тоқи ТВ. мавзӯи имрӯзаи мо оиди батли Рейкл, Карлеон, Ралик, Шон МС, Райдер, Элон ва Навики МС. фикр мекунем батли Карлеон vs Рейкл аллакай ҳама дидагиай. Анафарое ки надида бошанд дар канали Хезе 2020 метавонанд ки тамошо кунед. Батли бачакҳоро тавсия метиҳем ки яке ай батлҳои беҳтаринай. дар батл байни Карлеон ва Рейкл Карлеон ғолиб омад. лек дар комментария шумораи зиёди одамо Рейкл гуфтиянд, гарчанде ки видео дар канали Хезе 2020 буромадагиай. Ралик дар каналаш оиди якчанд масъалаҳо видео кард ва дар масъалаи батли Рейкл ва Карлеон гуфт ки судяҳо Рейкла подсудид карданд. Ба мнение ма Рейкла подсудид карданд. баъди овозаҳои батли Карлеон Рейкл ва суханҳое ки Рейкла подсудид карданд, шахер дар Инстаграм история монд ки дар уҷа мега Рейкл як одамда сум додагиай ва ӯ одам ба 50-100 аккаунт ромада фақат Рейкл гуфтагиай. Аки батли шашбаяк гузашт, ана аки навбати унамо одаме ҳастае ки Рейкл сумаш додагиай 50-100 аккаунт қад ромадагиай 7000 комментарий кардагиай. ждат ки ма тира гуфта будум дар корои мо тақуш наким ахи накуш мекунам. Рейкл дар каналаш оиди ҳамин сухани шахер ҷавоб дод ва дар Хезе 2020 визов дод барои батл кардан. шахер барои то ина имоном ай кофир агар ман ягон одама нашод батлам сум дода бошум ки мара дастгирӣ ки ё ки мара комментария ки ё ки ягон чиз дар комментария ва ё бинавис ина имоном хатхасан худум ина Хезе 2020 ҳаматонда визов бародар кадомит қабул мекунӣ ба худо қасам қатӣ любой тут мебурам ба худо қасам любой тута қабул мекунам визовта ман фақат як условия дорам судя халқ шавад. нафароне ки варзишро хуб мефаҳмед ва ба худ боварӣ доред, ба ссилкаи зери видео буда даромада регистратсия кунед ва аз сарпарасти мо то $100 бонус гиред. ягон кас қабул мекунад ё ин ки не ҳоло номаълум. ба фикри шумо реванш бо Карлеон мешавад ё ки дига бачакҳои Хезе 2020 қабул мекунанд ё ки тамоман намекунанд? фикротона дар комментария нависед. дар масъалаи батли Ралик МБ ва Шон Райдер як кор шидагиай ки морам ҳайронем. дар охири барнома хаиша мегем. аҳози боша масъалаи батли Элон vs Манталяно. Элон дар канали Бехай видео кард ва гуфт ки фақат ба як шарт қати Манталяно батл мебурад ва ҳамун шарт бошад танҳо ба хотири гонорари батл. сабаби гап-гапи батл баъди барномаи мизи реп ки дар канали Репортал буромад сар шид. дар рафти барнома якбора Манталяно ба Элон визов дод. Элон, обращение к тебе. Если ты такой эксперт в рэпе, все понимаешь, как в зарубежье все устроено, я тебе бросаю вызов на батл. сабаби нофаҳмоиҳо баъди доварӣ кардани батли Деми vs Десантура сар шид. айрӯи суханҳои Элон дар батли Рисол, Фавик дар Манталяно фишор овард ва батли Деми vs Десантурара ноҳақ судид кард ва ҳамин шид сабаби визов додани Манталяно ба Элон. рости гап модам интереснае ки Элон чӣ хел батл мекунад. охирон бор гапҳои ҷазире ки дар реп гуфтагиай, и трекҳои қатъи Шон якҷоя хондагишай. масъалаи дигари имрӯза и батли Навики МС ва Хезе 2020 яъне 6-1. дар батли 6-1 аллакай овозаш буромад ки Хезе 2020 ғолиб омад. ҳама интизоранд ки батл кай меброяд. ҳамчун нафарое ки аллакай наворҳои батла дидаем, рости гап сифати овози батлеро уқа хуб нест ва шояд нафарое ки ӯ атмосфера ва ӯ гапҳоеро ки дар батл ай пеш диданд, дигаро дар видео мисли ва ё нафаҳманд. дар бекстейҷи батл ки дар канали Тоқи ТВ буромадагиай, маълуме ки Ралик ҳам дар батли 6-1 иштирок дошт ва дар канали худаш Ралик наворе кард ки оиди батли Навики МС гап задагиай. дар рафти суҳбат Ралик гуфт ки Навики МС пешниҳоди дубора якҷоя ба реп прошида накард. ин сухан роста ё ин ки не? шояд дар ягон барнома Навики МС ҷавоб диҳад. батли 6-1 гузашт. интересно ки бо чӣ мавзӯе пайдо мешавад ки ҳама ждатш кунанд, яъне чӣ хай пайдо мешавад. ҳозираш боша бисёриё батли Шон МС vs Райдер ва Ралик vs МБ ра ждат доранд. чӣ хеле ки аллакай ба ҳама маълумай, Шон, Райдер, Ралик бояд ба Санкт-Петербург раванд ва дар канали Сунат Шарипов бояд ки батл кунанд. ҳама интизора ки батл тезтар шавад. лек дар байн як саволай.
агар ё рафта натонанд Сунат ва МБ ба Тоҷикистон меоянд ё ин ки не барои гузаронидани батл ва оё агар батл дар ҳамиҷа шава бачаҳко розӣ мешаванд? Сабаби ба миён омадани ин савол як сухани Ралик шуд. Ралик рӯзи 5 сентябр дар каналаш видео кардагия ки дар уҷа мега насиб 15 дар Питер мешем а имрӯз боша 17 сентябр бачаҳко бошанд дар ҳамиҷаанд шояд ки 17 октябр гуфта боша. Рости гап аниқ кардан натонистем. Баъд як масъалаи дигар нафарое ки мехоҳанд барои подписатсия ва комментария монданашон аз 1 то 5000 рубл кор кунанд ба канали JamTJ подписатсия карда комментария да ягон гапи девона нависанд тамом. Ссилкаи канали JamTJ ра метонен аз описания ё ин ки аз комментария дастрас кунен. Хай дӯстон, худованд нигаҳбони ҳар яктаи шумо то барномаи оянда.